ба ҷои никоҳ кунам гунаҳгор мешам ё савоб мегирам? Яъне бе иҷозати падару модар. На, бе иҷозати падару модар ҳаргиз издивоҷ накунед, хоҳарои азиз. фиреби ҳар касу нокаса нахӯред шумо. ӯ марде ки воқеан бихоҳад бо шумо оила барпо кунаву одамворӣ зиндагӣ куна, пинҳонӣ никоҳ намекуна. Ба қоида мебиёя аз падару тура хосгорӣ мекуна. Ягон падару модар ба зарари фарзандшон коре намекунанд. ҳамун хосгор дари хонатон биёяву ҷиддӣ будани худша нишон тия, боварӣ дорам падару ҳеҷ вақт не намега. аксари фуқаҳои уммат никоҳ бе иҷозати падару модарро ҷоиз намедонанд, хусусан дар ҳамин давру замони пурфитнаву фасод. мардаке ҳаст ки ту розӣ шавӣ гуфта тамоми ваъдаҳоро барот мекуна, вале ҳамун замоне ки тура ба даст овард 100 градус то мехӯра, дигар айдуми ту намедавад, ту айдуми ӯ медавӣ. ҳуштона дасартон бигире, хоҳарои азиз, фиреби ҳар номарда нахӯре.